Хотел бы в начале нашей встречи вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон аз паёми хабаргузории Русии Спутник дар бораи эҳтимолӣ пайвастани ин кишвар ба иттиҳодӣ, ки ҳоло Русия ва Белорусро дар бар мегирад, ба хашм омад. И пытаемся выстроить единое союзное государство на новых принципах, чтобы никто не был в обиде. рӯзи 28 апрел раис ҷумҳури Беларус Александр Лукашенко дар мулоқот бо губернатори вилояти Воронежи Русия Александр Гусев изҳори итминон кард, ки ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ ба давлати иттиҳодӣ мепайванданд. Дар навбати худ портали русии Спутник дар бораи Ӯзбекистон ва Тоҷикистон бо тақрибан як сарлавҳа Лукашенко ворид шудани Тоҷикистонро ба давлати иттиҳодӣ пешгӯӣ кардааст ва Лукашенко пайвастани Ӯзбекистонро ба давлати иттиҳодӣ пешгӯӣ кардааст хабар нашр кард. А Туркменистан, Узбекистан и Таджикистан, я думаю, в силу своей необходимости, прежде всего экономической, тоже присоединятся. дар ҳамин ҳол Спутник Ӯзбекистон суханони Лукашенкоро аз як мусоҳибаи моҳи феврал овардааст, ки дар он тасмим гирифтааст, ки Ӯзбекистон ва бархе аз кишварҳои пасошӯравӣ метавонанд пас аз 15 сол бахши аз давлати иттиҳодӣ гарданд. баъзе нашрияҳои хориҷӣ иддао доранд, ки дар матолиби маводҳо бо воқеият ва беғаразанд такрори изҳороти беасоси роҳбарони алоҳидаи кишварҳои хориҷӣ дар мавриди тавсеяи давлати иттиҳод ва пайвастани Ӯзбекистон ба он идома доранд, омадааст дар хабари вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон. ҷумҳурии Ӯзбекистон бо мақсади таъмини истиқлолият ва соҳибихтиёрии кишвар, ки танҳо ба манфиатҳои миллӣ асос ёфтааст, минбаъд низ роҳи интихобкардаи рушди мустақилро устуворона идома хоҳад дод, таъкид карданд дар вазорати умури хориҷӣ. Уроки, о которых здесь много говорили, должны извлечь, простите за это, и прежде всего Узбекистан. ёдрас мекунем, ки рӯзи 10 январ дар нишасти сарони созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ раисҷумҳури Беларус гуфта буд, ки аз бӯҳрони моҳи январ дар Қазоқистон бояд пеш аз ҳама Ӯзбекистон ибрат бигирад, зеро созмондиҳандагони ошибҳо ба Ӯзбекистон низ бо чунин чашм менигаранд. баъдан ҷониби Ӯзбекистон ба таҳдидҳои дастниҳоди Русия Лукашенко вокуниши шадид нишон дода, изҳороти ӯро беасос хонд. Kuni kecha ba'zi davlat rahbarlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Qozog'istondagi bo'lib o'tgan voqealarga saboq chiqarishi lozimligi haqida asossiz bayonot